Ке нонреза кардистай? Я. Молодец. Орбирон мехӯрӣ? Нонреза мекунӣ, а? Да. Реза кардишиди? Да. Молодец. Душоюз. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастен. Духтаро, мо бо ҳамроҳи кӯдако магазин детский омадем, камтар кор доштем. Хостум барои Аҳмадҷон, Эмомалҷон ягон бурукча, майкача вибр кунам. Баъд камтар видео кардам барои ҳамун духтарое ки кӯдаки майда доранд. Стол, стулчикора камтар видео кардем. Баъд калибело, пилёнкаҳо, матрасҳои барои кӯдако. Иҷа духтаро ҳамаша нархоша навистагиянд. Бинен, тамошо кунен. Имрӯза влог бо ман бошед. Духтаро, иҷа мо хона омадем, қати кӯдако. Иҷа ма камтар хамири нон доштум. Ай ҳамун сари хамири нон камтар хамира гирифтаму хостум пирашки тайёр кунам. Золачома тина кардам. Камтар картошка мондам. Картошкаи ма пухт, дарунашто андохтаму печондам. Духтаро медонем, ки чӣ хел рӯзо калта шудагиай. Агар ягон ҷо бурӣ биёӣ, дига успети ягон хӯрок пухтан намекунӣ, барои чӣ ки тезда шом меша. Намуда хостам ки камтар пирашки тайёр кунам. Инҷа духтаро пирашкиёро андохтам, печондам. ҳозир дар равған сирх мекунам. Ҳамаша мегирам.
духтаро пирашкиёро ма ҳамаша пухта гирифтам. Анами қашидан ҳамаи пирашкиёи мо. Бинем ки чӣ қадр хушрӯ омадиян. Нисша калон кардам, нисша майда кардам. Бениҳоят мулоим омадагиян. Ай хамири нонам хушрӯ мешава пирашки. Барои духтаро ҳатман тайёр кунен. Мулоимак омадагия, дарунаш картошка дора. Инами хе духтаро. Дӯстони азиз, имрӯза влога ба анҷом мерасонам. То влоги оянда, то видеои оянда. Худованд.